киртои фасони хушрӯ бисёриҳо мепурсанд. марҳамат духтаро бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши апай Мадина омадагем. як боракак новинкаошона биненда ҳам двойкаи фасон овардаган, ҳаманам хе киртои хушрӯ овардаган. ҳозир якта ба якта нархошкати шумода мефаҳмонам. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор. марҳамат духтаро нигоҳ кунед, двойкаям доранд, киртаям доранд. набора дигар оликоша бинен то охира тамошо кунед. боварӣ дорам маъқултон мешава. нархошкати ҳозир ҳамаша мефаҳмонам. акция мепурсиден духтаро, ина биёен пеши апай Мадина. анами хел киртапочора 50 сомон кардан. акцияи грандиозни 50 сомонӣ. чанд глакиш ҳастай? размерашон чӣ халай? ай 46 то 52 размер ҳастай. мана паплина киртапоча. ина цветошона биненда, ина иряда диден, айнами зард сар кардагӣ то анами сабза 50 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёед ҷои апай Мадина тарафи Тилобозор даяй байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор. ана баъд нигоҳ кунед, анаи двойкаи фасона чанд сум карден? 80 сомон. инаи двойкаошонам фасонаки хушрӯанд, глои итальянка. мана иям чандта расветка дора, диден 80 сомон. духтаро апай Мадина дигар хе новинкаам дора. инаи киртора биден 100 сомони шидагиай, иҷада бо 150, 180, 200, 130 двойка. хулас модел беҳад бисёр дора. инаи двойкатон чанд сум апа? 70. анаи хел двойкачиҳои хушрӯам доранд 70 сомонай. борошон зурай, размерошон стандартай 70 сомон. рангакоша бинен чихел хушрӯчаянд. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай Мадиная. инам чӣ намуд киртаи арзон дар корайтона биёен. ҷада боша духтаро, анам хе двойка омадагиай ҷои апай Мадинада. ҳозир нишонтон метем. ина глоша бинен чихел глои новинкаи фасон. кирта почаян сабукак барои хона. ина бисёриҳо мисол барои обозӣ гирифтестиян. беҳад фасонакай сабукаки паплинак почашкати 50 сомон. як борака глоша бинен духтаро, чихел глои зуровардиян то размери 60-62 ҳаста. нархо 50 сомон духтаро биёен. ёки нависен доставкатон мекунанд. и оптовишам ҳастай. оптовиш бо арзонтарай. бинависен апай Мадинада бо шумода мефаҳмонам. бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёен байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай Мадина. нигоҳ кунен охи глакош ҳамаш фасон будай. духтарако нигоҳ кунен, мана ҳамаи гло хушрӯ, ҳамаи гло фасон. мана ҳамаи ҳами барои шумо 50 сомон духтаро. ранги светли дар курай, тёмный дар курай, тигр дар курай. ая тигр қариб чанд намуд доранд. ая мисол инам хе глакои евростил чанд гил доранд. хулоса нависен духтаро. ина духтарако нигоҳ кунен, ҳама хе гарошкои фасон омадагиай дар ҷои апай Мадина. боварӣ дорум маъқултон мешава. материалшам хушрӯвай, хичам духчам фасоншам. хулоса ҳама тарафаяй. нархошон духтаракои хушрӯ 200 сомон. ина каседа дар корай 200 сомонӣ метавонен омада аз ҷои апай Мадина харидорӣ кунед. чанд расветкаи фасон дора. иш дига моделай, инош бо дига моделанд. 200 сомон. марҳамат. баъданай хел бабучкаҳо ҳастай. ино шарфошон качай. иноям белмандо фасоно хушрӯво 200 сомон. як гапи дига, апай Мадина оптовиам дора. оптови бо арзон мешада. марҳамат биёен духтаро. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор. ина киртои фасон бо нархи дастрас. игл майдакора бинен чихел хушрӯ будай духтаро. паплинакои фасон. ина марҳамат дута расветкаи хушрӯ дора. бадваиш бо дига хелай гилаш 120 сомон. размеро ҳамаш ҳастай духтаро. то 60 то 58 бисёрш размер то 60 доштай, диден ай 50 то 60 размер ҳастай. мана глошам хушрӯ, духчам фасон. нархаш нархи беҳтарин 120 сомон. успед кунен духтаро, тамом нашида. ина барои модаротон мегирен, барои худтон мегирен. пеши апай Мадина биёен. омада наметонен, нависен, шона доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор. и тигракора бинен духтаро чихел хушрӯванд. ина марҳамат бисёриҳо аз анами модел мепурсидан. аҷоиб моделҳои фасон овардагиай апай Мадина. боварӣ дорум маъқултон мешава. нигоҳ кунед расветкаошам фасонай, духчам хушрӯвай. размерош боша то 58
то 58 раз ай 50 то 58 размер ҳастай духтаро беҳтарин модела ина каседа дар кораи нависен доставкатон кунанд бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ё 150 сомон ана бад ана глои ипека бинен духтаро ҳама материалш зурай мана беҳад материалш фасонай итальянкай оригинал 200 сомон ая мана марамат 200 сомон и модел ана бад инчунин ана и моделш ҳастай иам хушру 180 ая инош 180 сомонӣ духтаро бори дигар такрор мекунем ҷоя пай Мадина бозори Корвон тарафи Тило бозор даяй байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қаторда омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд тигракшам бинен чӣ хушручай хулоса ҳам расветкош ҳам моделош аҷоиб фасонай нархи дастрасай ина бисёриё двойка мегӯянд духтаро нигоҳ кунед двойкаи тигр омадагиай двойкаи сиёсафеди фасон омадагиай гулош аҷоиб гулои фасон нархаш 130 сомон и двойкачое ки дидестен ҳамаш брукош ина дидена сиёҳай хушру духтагиай кишоти фасонай танада аҷоибот места размеро ҳамаш ҳастай мана тигракшам бинен чихе тигри фасон тигмадорак каседа дар корай нарх 130 сомон бозори Корвон марамат биён бозори Корвон даяя пай Мадина тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ина миноям двойкаянд духтаро мана нигоҳ кунен иноям ҳамин нархана 130 сомон ина двойкошон беҳад бисёра иҷада бо дигар модело ҳаст ҳозир дар рафти навор бо нишонтон метиҳем боварӣ дорум маҳқултон мешава киртапочое ки акция шидагӣ буданд духтарако тамом шид ку навор доштум ина боза пай Мадина овардай марҳамат гилои 3D дор пешакоша бинен гиребондорак Мариам гулак хулос тамоми намудаш ҳастай боз ҳам акция 100 сомон каседа дар корай анамхе киртапочои фасон 100 сомонӣ иҷада ба абайни стило нигоҳ куненда атласи ҳастай адрасӣ ҳастай ҳам киртапочаш ҳастай 100 сомон ҳам платьяшам ҳаста платьяш ё тамом кардем платьяша киртапуча буган ино ҳамаш киртапучаанд духтаро 100 сомон мана абайни стил духтагай аҷоибот хушрӯ бисёриё мепурсидан ина марамат дар ҷоя пай Мадина боз ҳам акция барои шумо 100 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор доставка доранд духтаракое ки имконияти омадан надорен бинависен доставкатон мекунанд доставка тамоми намудуш ҳастай